ассалому алайкум духтаро, чӣ хел шумо ҳаматон аст? Саломатиётон аст? Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастедон. Духтаро, инҷа ман аз уборка сар карда истодам. влоги худама шаб камтарак уборка кардам. Гуфтам чанд рӯз боз видео кардагим не инстаграм баям ҳар рӯз бромадан ба меброму, лекин онҷо ки монтаж кардан инқадар зарур нест. Видео мекунем мепартоида. Барои мин инстаграму ман бисёртар мебром. ҳозир видеоҳои ман формати инстаграм ҳам шуда истодааст. Барои мин бахши зиёд агар ки формати инстаграм шумо ба нафора духтаро ҳаракат мекунам, формати ютуб видео карда партоям ки одоб набошад тамошо карданашда. ин видео ман барои инстаграм карда будам. Барои мин форматаш формати инстаграм духтаро бахши зиёд агар ки овозои кӯдако бошад, барои ки инҳо агар хоб бошанд ман озвучка кардана сар кунам, бедортонашон мумкин бедор бошанд. Агар ман озвучка мекунам яке овозои кӯдако мебурад. Барои мин дигар вақти ба ҳазур видео озвучка карданам нест. Барои ҳамин яке овозои кӯдако омадамонад бахшиш духтаро. Инҷа ман як дастам ба телефон кор карда истодам, кори хонама карда истодам. Чӣ ки мебинетон кор бениҳоят осон аст духтаро. Чӣ ки мо ҳама вақт гуфта мегзарем фақат бо телефон аст. Кай вақти холигитон ёфтед? Ман ҳозир например вақтҳои серкорим баям кор мекунам. Барои чӣ? Барои он ки командаи ман беҳад калон шудаги. Агар ки ман телефонам монаму ба ҳазур гардам, мумкин ки ягон саволо беҷавоб монаду духтаракои ман камтарак чӣ кунанда сарсон шаванд. Барои ҳамин ман бисёртар кор мекунам. Ҳозир духтаракое ки шумо нав ба кор мебиёедон, шумо бениҳоят вақти зиёд доредон. ҳамин вақтатона барои видеоҳои беҳуда сарф накунеду. агар камтаракам бошад барои коратон, барои пешравии коратон сарф кунед, як галалака пешравиҳои калон мекунед духтарако. Компания Фабелик ба ягон маҷбурӣ нест. ҳеҷ кас шумо маҷбур карда заказ кун, харидҳои бисёр кун намегӯяд, харидҳои нодаркур кун намегӯяд. Барои ҳамин чӣ хеле ки шумо барои худатон аз магазин даромада чизои даркоритон мехарид, инҷа ҳам ҳамин хел интернет магазин аст. Ягон кас шумо харидҳои бисёра кун гуфта маҷбур намекунад духтарако. баъдан дигар компания вақти компания Фабелика ягон вақт муқоиса накунедтон духтаро. Компания Фабелик якумин компания буд, ҳамин хел якумин ҷо мемонад. ҳеҷ вақт ягон кас ҷои компания Фабелика гирифта наметавонад. Так что духтаракои азиз, касоне ки хоҳанд кор кардан, ман ҳамин номери ватсапи ман нависетон, ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам ба шумо. духтаро, агар касоне хоҳад аз компания Фабелик ҳар 21 рӯз маошҳои хуб гирад, агар хоҳедтон ки компания Фабелик ба кор дароитон, ҳамин номери ватсапи ман ба нависетон, ман ҳамаша хушрӯ карда мефаҳмонам духтаро. ҳар 21 рӯз ман худам мана каталоги пешин нишон додам. 14,500 сомон зарплата буромад ман ба. дар давоми 3 ҳафта духтаро инқадар маоши хуба ки метиҳад гӯятон зани хонашинба. барои ҳамин лекин ман беҳад бисёр ҳаракат мекунам барои ин хел маошҳои гирифтан. шумо баям ёрдам метиҳам, дастгирӣ мекунам, ягон ҷои душворӣ надорад. ҳамин телефонатон ба шумо всё равно вақтатонро сарф мекунедтон. маҳсулотҳои компания Фабелик беҳад дастрас аст. ина бобинетон чӣ хел аромати беҳтарин мондаги аст барои он одамое ки нав ба кор медаранд. падарка туҳфаи шаги аввал дунамо духи мондаги аст. женский и мужской якташа интихоб карда бепул барои худатон мегиритон. мана ҳамин чизое ки хонова дар кор шуда месад духтарако, ҳама ҳамин чизое ки ман аз кӯча буромада итак мехаридам, ҳамин чизо просто ман аз компания Фабелик харидорӣ мекунам. нархҳои дастраскати ана аз ин собуни новинка духтаро беш приятный беҳад. ин собунчаҳо калон не майдаку, лекин беҳад ба барака. аз ин бисёр заказ кардаги будам, халос странно. Так, гель для умывания. Мана София Наджимон бачам. Гель для умывания. Ина ман кремаша заказ кардаги бо нас. Знаешь чего? Мана ин ду заказ кардиам. Странно. Ду штук заказ кардиам, да? Хайч габне запас. компания Фабелик ба духтаро, агар шумо кор ба дароитон, ягон кас шумо маҷбур намекунад ки харидҳои беҳуда кунедтон ё ки харидҳои калон кунедтон. ҳама ҳамин чизое ки шумо ба даркор шуда месад хонаатон, ба ҳамин чизои даркоритон харидорӣ мекунедтон. собун, шампунь, зубная паста, капля для мытья посуды, чизе ки дар кор бошад, ҳамааш нархош дастрас аст духтаро. ягон ҷои фребо, ягон ҷои нофаҳмош нест дар ин компания. ҳама ҳамин чизое ки шумо дар компания мебинетон, нарху навоша мебинетон. агар ки шумо маъқул шавад харидорӣ мекунедтон, яъне ки харидори ҳамин компания мешаведтон, истифода баранда мешаведтон, да маҳсулоташо истифода мебаритон. баъдан ба кор даъват кардан дар кор, яъне ки командатона калон кардан дар кор. вақте ки шумо командатона калон мекунедтон, фоидаи шумо ба компания мерасад. аз ҳамин ҳисоб шумо метавонедтон ки маошҳои хуб гиритон. равиши кора оҳиста оҳиста дар группаҳои кориҳомон ёд метиҳем. шумо ягон кас маҷбур карда имина рафта вай наметунад, гуфти гапо заставлять наметунад ки кор кун гуфта. просто шумо бинетон, равиши кора бинетон, катиёмон шинос шаведтон.
оҳиста оҳиста барои худ ягон мотиватсия гирифта мумкин ки яке аз пешқадамтарин директори компания шавитон. Мумкин ки аз куҷо медонед, например бисёриҳо просто мехоҳанд кор кардан, лекин камтарак ваҳму воҳима зер мекунад. Барои ҳамин духтаро ман ҳам як вақтҳои хона мештам, ягон кор намекардам, лекин ман беҳад бисёр ҳаракат мекардам ягон кор ёвам барои худам аз хона набаромада, барои ки ман кӯдакои хурдсол дорам. Декретанда гуфти гапо чиқадар чизаи ман проба кардаги ҳастам, лекин беҳтарин аз ҳамин компания Фабелик ман ягон ҷое надидам ки пул кор карда шавад барои зани хонашин. Барои ҳамин духтарако нависитон ҳар 21 рӯз маошҳои хуб мегиритон, дастгирӣ мекунем, ёрдам медиҳем, ёд медиҳем ҳамаша. Ягон ҷои қиниш нест. Ҳамин номери ватсапи ман духтарако шинос шавитон. Кати ман чизе ки саволатон ҳаст, саволатитон, мисол ман шумо маҷбур карда номнавис намекунам компания Фабелик ба назойливо одам неман, так скажем. Чизе ки ҳаст дилетон ба ҳамин чиза ман бигӯетон, гап занитон, кати ман суҳбат кунетон, баъдан маслиҳат карда метавонедтон ки ба кор дароитон.